Бисмиллаҳир-раҳманир-раҳим. Мавзӯи як саволамонро идома медиҳем. Дар навори пешин оиди як саволе ки Иёс ибни Муовия посух дода буд ба устоди худ. Ин савол низ бо ӯ шудааст. Рӯзе сардори қабила, агар шумо медонем ки давлатҳои араб қабила зиндагӣ мекарданд, ҳоло ҳам дар онҳо қабилагӣ вуҷуд дорад. Сардори қабила омаду эй Абу Воила гуфт. Абу Воила ин лақаби кунияи Иёс ибни Муовия мебошад. Эй Абу Воила гуфт: дар бораи мускил чӣ гуфтанӣ ҳастед? Мускил ин як намуди шароб аст. Иёс гуфт ки ин ҳаром аст. Гуфт чӣ хел ҳаром аст? Ин аз обу хурмо, дар об хурморо меандозед ва меҷӯшонед. Куҷое аз ҳамин намуди маҳсулотҳо ҳаром аст? Об ҳалол аст, хурмо ҳалол аст. Чӣ гуна обу хурморо бо ҳам ҷӯшонем ҳаром мешудааст? Абу Иёс гуфт ки саволат тамом шуд? Гуфт бале. Агар ман бо об ба рӯят шапам, дар меёбӣ? Гуфт не. Агар бо як қабза хок ба рӯят шапам, дар меёбӣ? Гуфт не. Агар бо як қабза коҳ ба рӯят шапам, дар меёбӣ? Гуфт не. Ва агар ҳамин об, хок ва коҳро бо ҳам омехта карда, дар як оташи тасфон онро пухта ба рӯят занам, дар меёбӣ? Гуфт бале, дар меёбам. Ҳатто аз дардам мумкин ки вафот кунам. Гуфт ҳар дуи ҳамин ҳеҷ фарқият надорад. Ду моддаро бо ҳам меҷӯшонӣ, аз ӯ заҳр пайдо мешавад, ҳатто ӯ туро куштанаш ҳам мумкин аст. Вақте ки хурморо бо об метуршонӣ, аз онҳо низ моддаҳои заҳрнок пайдо мешавад, масткунанда ва заҳркунанда, ки таъсир бар бадани ту дорад, ҳатто туро кушад, гуфта буд. Бениҳоят шайхҳои бузург гузаштаанд. худованд ҳар яки онҳоро мағфират кунад.